ку бибинем муштариҳои мо ягон кас медарод як-ду саволшон тиён баъд бубурум. бой паси аз зиндагӣ шавем. дӯстони азиз, умедворам тани сиҳату рӯзгори хуб доред. ҳоле мо ба хотири фаҳмидан дар пахши мустақим қарор дорем. забони тоҷикӣ хати гуфтамаш, яъне прямои эфир. ҳоло агар ки мо пахши мустақим нагӯем, баъзан нафарҳо хафа мешаванд ки тоҷикиро намедонанд. ба ҳамин ҳолат 10 нафар дар сет ҳастем. кадоме ки медарӣ ҳатман лайка пахш кунед. хоҳиш аст. 22 нафар шудем. бисёр хуб. алайкум барсалом дилрабо. дилрабо сафарова. алайкум барсалом. кадом нафарҳое ки дар омаде хоҳиш мекунам лайка пахш кунед. чӣ гуфтаниам барои шумо? имрӯз иншоалло ба соати 6-7 гузаштанба филми деҳотӣ қисми 13 пешниҳодатон мекунам, тамошо кунед, баҳра бибаред. навози муҳаммадҷон амин. аслам салом. зайниддин салом. сабур салом. зинда бош муҳаммад. имрӯз гуфтанӣ ҳастам ки масалан филми деҳотӣ соати насиб карда боша 6-7 гузаштан ба вақти тоҷикистон, ба вақти Москва зиначе 4-7 гузаштан пешниҳодатон меша, тамошо кунед. албатта мо гуфтанӣ нестем ки ягон бехато ҳастем. хатогии моро дар комментария нависед, гӯш мекунем. салом сози тенҷи, саломатият хубай? ба шумо муборак Шамс. гам нест айка. зинда бош. салом алайкум. бақаблака. гам нест. фаридун. муҳаммадҷон. барое ки мо гуфта будем ки ҳисоби буҷет мо намерасад дар 2 ҳафта як маротиба, ба ҳамин хотир зур мо намерасад ки дар ҳар ҳафта як қисм пешниҳод кунем. духтари ғариб, алайкат барсалом. ташаккури зиёд. ба худо. зинда боши муҳаммадҷон. гам нест. сабур. дилрабо. ҳазор раҳмат ба пеш. ассалому алайкум. шеринар бигӯ лайк 20. гам нест. зайниддин. муҳаммадҷон гам нест. хатогӣ иншоалло бартараф мешавад. хуб, лекин мо дар сайт 54 нафар ҳастиму 29 лайк. 56 нафар шуд. лайка пахш кунед, баъд баробари худ мо. алайкум барсалом. бахтовар тураев. алайкат барсалом. салом алайкум сӯза яка фарохҷон. кинои деҳотӣ камиёр. иншоалло имрӯз гуфтам. мусулманка. алайкат барсалом. имрӯз иншоалло соати 6-7 гузаштан мебироиш. зинда боши аслан. ҷиддат мекунем имрӯз иншоалло. алайкум барсалом. бахтовар. зинда бошин. чӣ гуфтаниам дӯстони азиз? мешавад ҳама чӣ мешавад иншоалло. дар утоқи омӯзгорим қарор дорам. нада инҷи шефи мо. ина шеф. шефи мо на инҷи сарахун қарор дорад. дар утоқи омӯзгорӣ қарор дорам. дар кафедра ҳастем ака. иншоалло филма пешниҳодтон меёнам. ҳози премер да мемонам. ҳама каса лайка меҷиқем дар премер, комментария менависем ки то ки гузарад. чӣ гуфтаниам? ҳамин видеое ки ҳамуша ман мепартом, илтимос, хоҳиш ба ҳама ҷо поделитсияш кунед биравад. хоҳиш. алҳамдулилло хуб ҳастем. ташаккур мусулманка. ва алайкум барсалом аваз. ҳазор раҳмат. тоҷиддин. иншоалло кароматло. иншоалло ака. акай ҷамшедҷон, хизматҳои ту айҳа зиёдай. саломатӣ барои мо.
барои ҳамин акаи ҷамшедҷон ҳамакаса дуо мекунем. Яке аз бародарони мо дар бозори Коровон савдо мекунад. Аксарият вақт чизоша ройгон метиҳад ва мо дуо мекунем ки касби кораш ба Худованд дар моҳи муборак барор тиҳад. Ака дар душанбе иншоаллоҳ, иншоаллоҳ зинда бошед. мешавад имрӯз аваз. мо гуфта будем касе мехоҳад ки ҳамроҳи мо кунад, дар ватсап нависа, ҳатман ҷавобаш медиҳем. ҳазор раҳмат мусулмонка, ҳазор раҳмат. салому алайкум мои шарифа. алҳамдулиллаҳ. ва алайкум барсалом. ба шумоам муборак бошад. шумоам зинда бошед. ман нафаҳмидам дар бораи чӣ мегӯи Ахмед. тамошо кунед Кароматулло. Акай Кароматулло хелгоҳ интересаш гум мешавад. салому алайкум. алайкум барсалом. соати 6 ба вақти худмуз, иначе ба вақти Москва соати 4. алайкум барсалом. Бухтарадас ташаккур. салому алайкум. алайкум барсалом. алайкум барсалом. кино иншоаллоҳ нақша дорем, аз 30 боло ҳаст. зинда бошед акай Кароматулло. зинда бошед. зинда бошед бахтовар. иброҳим алайкат барсалом. иншоаллоҳ алҳамдулиллоҳ иншоаллоҳ. соати 4 ба вақти Москва соати 4 мешавад. дӯстони азиз, худо нигаҳбони шумо бошад. вақти соати дарсии ман омад. медонам зинда бошӣ. 030103 зинда бошӣ. сурудам меша иншоаллоҳ. ба шумо муборак Парвиз. маъруф алайкум барсалом. ташаккури зиёд акай Кароматулло. соати дарсии ман шуд. бародаро, худо нигаҳбонтон бошад. касеро ҷавоб надодагӣ бошам, худо нигаҳбонаш бошад. паноҳ ба худо бошад. ман чӣ гуфтанем, ҳозир примера мемонам, ҳамакаса медарем, як бор комментария менависем, лайка мемонем, барое ки аз ҳисоби ютуб мо капек намегирем. ақаллан як лайк гирем, ҳечи гап надорад. ман намедонам ба он нафар чанд пул ҷамъ шуд. ба худо намедонам чиз шуд. ман чизошона мондам, дигар напурсидам шунам. худо нигаҳбонтон бошад. паноҳ ба худо.